дӯстони азиз, дариҷа бошад. Ман мехоҳам амхай спортстилёра нишон диҳем. Ино кати брижаҳошона 160 сомонӣ то зону райда, дарозишон то зонувай 160 сомон, то размери 52 дора. бо ҳаст калта таракош, иношам 160 сомон. Ина бинед, ино дигар хи рангошам ҳаст. баъд дариҷа ки вай нест, авезон нест, вале гуфтанд ки дигар рангоям дорем. бо ҳастан хе куртои дарозуш бе брижааш, ино 140 сомон. дӯстони азиз, ин видео аз Корвон, тарафи Тилобозор, 7-12, 5 риядай. ина марҳамат тамошо кунед. касе хоҳа доставка мекунем ба Русия, касе хоҳа вай омада чун бо харидорӣ кунан аз наздик, касе дар Тоҷикистонай. двойкои болоям 160 сомонияй ва ём хушрувакан. материалшо маечнияй, маечни не трикотажни да. баъд чизе ки беҳад хушрӯ, анам хе кардигани фасон, замок дора, плаш борен, кардиган, халат ё ин чизе меган. анам хеле стилиш турецки, болош падкожай, ам хе кисачои берунӣ дора. нархи 200, хато накунам 210 ё 220 сомон. ина остинакош бо анам хе нивай дора, резинак дора ва аз тагиш тур омадагиай. стилиш аҷоибай. ира барои мисол сатр буд пӯшӣ хушрӯай, мисол касоне ки сатр мекунанд, ам хе дар розак аз болои курта аҷоиб меояд. ҳаст иҷада инчунин куртои анам хе падвилвета, не ки материалои ино вилвет нестан, резинкаян. яхе резинкаи ҳозира 150 сомонӣ буда, ино 150. ози бо дигар хелша нишон метиҳам. бамбукишам ҳастай. пешакошон ам хе кокетка дора, гирдак. ина инош боша бамбукан, бамбукои фасони капюшондор. иноям ҳамин нархан 150 сомон. то размери 52-54 размер доранд. размерашон аз 48 сар мешавад. дӯстони азиз, 48 размери майда ҳисоб шудестай. ҳозир бо дигар хе чизошам нишон метиҳам. ина бинед, анами 220 сомона чи хе хушрӯй бо ай дур. нами баъд иҷада ҳаст дӯстони азиз. инам амо 7-12 тарафи Тилобозор, вале 3 рядаш 220 сомонам хе. ва ё двойкоҳои жимпирӣ, анами брукуш манжет дорай. на марҳамат, и рангошай, ранги сериям дора, 3 ранг дора. безразмерниян, ино стандартанда размерошон. дариҷа боша нам хе тройка дорума, тройка дорум. дариҷа и тройка нархи донаш 220 сомонай. ва ёшон чӣ меган, материалошон курташа бамбукай, худашон хе курткачаи дарозак дорай болош, то размери 52-54 ҳастай. ина марҳамат, курткачаш серияй ҳастанам хе вилветои хушрӯи тоза. иям ами 220 сомонай. и тозашай. ҳозир вилветои падвилвет кардаги ҳастан материала, и 210 сомон будай. падвилветош арзонан ва ё резинкагиан 150-160. анаи вилветош бошад, бинед, и хушрӯвошай 210 сомон. аз ду пара бо ам хе кнопка дора. ёдовар мешавам, ҳамаша ман нархи донаша гуфтаистам. касе ки мисол бисёр гирифтан мехоҳа, оптом гирифтан мехоҳа, бо арзон мешава. иҷада куртову туникои ҷинсӣ ҳастай. ино қариб ҳамаш маламеркан. аз 200 сомон то 300 сомон ай нархошон. иҷа чанд модел дошт. баъдам хе гуфтам ки арзонша гӯеду, қиматша ҳамхе барои мо баъд фаҳмондан. қисми болора бинед, туникои туркӣ ҳастай. нархошон 150-160 сомон. безразмерниян. хулас дӯстони азиз, ин буд ҷамъбасти видеои имрӯза. бо мо бошед.